4 soat ба пур кардан мегардад. 4 соат ба гирифтаги заряда дар рӯзаш 100 километр мегардад. дар ҳақиқатан агар якуме ки вложение ки пула ҳисоб накунед, на самом деле бисёр нағзай ҳамин электромобил. Бисёр одамда савук мешавад. Одам фикрам намекунад ки рафта заправка кунад 100 сум 200 сумда ё чӣ кунад, хаёлаш намебарад. Ҳамин 2-3 рӯзда меравад ҳамин свети. Бисёр нағз буда. Одам ки электромобил ҳай мекунад. Баъд ягон мошине ки дигарда шинад агар бензин ё газ расход кунад, вообще намефорад да. Чуне ки мо кардем Тикоба, ин экспериментальный буд. Хуба шукр нақш шуд, бромад. Ана акун насиб бошад, мошинои ки грузовойда бизанем, хела маҳсулотое ки мебромад арзон мерафтад.